Моем пайи ҳар касу нокас рафта, аз боғи ҷаҳон меваи норас рафта. Ҷустам ҳазорсола пеши дигарон, моем ҳазорсола вопас рафта. Ҳастӣ ҳама ҷову ноаён, ё Аллоҳ, дар хонаи хеш ломакон, ё Аллоҳ. Гар аҳли дурӯғанд ба ту душман, пас як дӯст надорӣ ба ҷаҳон, ё Аллоҳ. Шохобаи мо ба коми дарё будааст, тарсӯии мо ба суди тарсо будааст. Эй ғарб, чунон ёфтамат дар ин роҳ, кободият аз харобии мо будааст. Аз ҷабри гуноҳи хештан нагрезам, зон по ки фитодам зи нав бархезам. Ҳаргиз набарам ба нокасе рӯи ниёз, дастам шиканад ба гарданам овезам.